Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Раҳмат барои дастгириҳо, барои суҳанҳои назм, барои комментариҳои беҳтарин. Подписчикои ман чун беҳтаринанд. Саломат бошен. Комментариҳода ҷавоб надодам. Ҳатман амирӯз ҷавобтон метиҳам, барое ки 2 рӯз набудам дар хона. Шанбе якшанбе пеши модарҷон рафта будам хабаргирӣ. иншоалло ки бо видеоҳои нав ба нав барои шумо ҳозир тамошо кунед. чӣ хел мо пухтупаз кардем. раҳмат барои дастгириётон. бо дастгирии шумо мо пеш меравем. бо мо бошен ҳамдиёрони азиз. духтарон, ман медонам ки бисёрии шумо кор дар корай, мехоҳем ки кор кунем ва бо маоши баланд дар хона нишаста коре ки осонай дар хона намебироен тариқи онлайнай дар ширкати атомай. Атоми и як корейский компания ки беҳад компания ба қувватай духтаро. маошош баланда, як моҳда 100,000 беҳад хубай. ба регистратсияш бесплатнияй. агар шумо нахоҳен кор намекунен, як бор медроен, мефаҳмен, ҳама тарзи коркуниа мефаҳмонанд, лекин ман боварӣ дорам ки шумода мефора, барое ки шуморо уҷода маҷбур намекунанд ки ҳар рӯзи бор бихарен, бор бифурӯшен. шумо метавонед ки дар 6 моҳ фикр када баъд бори худтона бихарен. як бор мехарен то 2000 рублай тамом. шумо метавонед ки дар ин компания кор кунед. чизе ки иҷа дора барои худтон мегирем, барои фоидаи худтонай. косметика, дору, маск, кремо барои маршинка, барои доғ, барои ягон яра, барои тамоми захмда мазои нағз дора. доруошам беҳтаринай. як намуд доруш ҳамчун минерал витаминай барои занҳои ҳомиладор нашудагиянд, барои ваё фоида овардагия, результат дидагиянд, занҳои худмондашудагия. барои ҳамин мехоҳам ки шумодам бугум як чи сабаб меша. ҳар як кор бо ризогии Аллоҳ, як чине ки бо сабаб меша. вақте кӯшиш кардем, ҳаракат кардем, хоҳем ки дигаргунӣ шавад зиндагӣ, мо бояд айпай шавем. ихе бишинем, ҳеч ки моро ягон кас ёрдам наметиҳад. барои ҳамун ин меҳнат шарафаи мода. ҳеҷ вақт аз меҳнати худ изо накашен. кор кунен, барои худтон зиндагитона беҳтарин мекунед. духтаро, подписчикои ман барои шумо пешкаш кардастам ки ҳамин кори нағзае ки тавсия медиҳам. номеро ки дар рӯи экранай ба ҳамин хоҳараки ман озодамон нависен. и беҳад наставни ки калон шудагия, и уже корош пеш рафтагия ки чанд бор шуд реклама мегира. агар фоида набина, оилик нагира, айма ҳеҷ вақт реклама харида зуршам намераса ки ҳар рӯз қариб реклама гирифтестай. беҳад корш нағз рафтестай. барои ҳамин мехоҳам ки шумо ҳам ҳамроҳш кор кунен. чихе опытиш калонай бо шумодам хи мефаҳмона. марҳамат нависенша бо ҳамроҳи озодамоҳ кора пеш барен. духтаро, дӯстони азизи ман, имрӯз бо ҳамроҳи арӯсак барои шумо як торти дени ноч мекунем. беҳад бисквити болаззат мешава. обичный бисквити классический хати мекунем, барое ки беҳад ами классический мягкий бисквит мешава. сафедию зардира якҷоя мекунем. 6 дона тухмай, 7 қошуқ шакар, 7 қошуқ орду шакарш якчен. духтаро, баъд 1 қошуқча разрыхлителай. аввал мо тухма бо зарди сафеди якҷоя бо миксер лат мезанем ҳамроҳи шакар то ҳами сафед шуданша. абароти миксер баланд боша бо хубай. духтаро, ай миксери мара миксери анами арӯсак нағзай, барое ки и абаротиш баландай. миксери евролюксай. евролюкса миксеро просто мара мепурсиден. духтаро, ки чӣ хел миксер гирам. ман инами миксера тавсия медиҳам, барое ки дар тоҷикистон бошен и ҳам арзонакай, ҳам миксери нағзай. ман 2 та миксер дорам. духтаро, якташамо ки фақат истифода мебарам, абаротиш пастаю, лекин миксери ба қувватай бисёрам бизани ҳечи намекуна. ин ҳами хел шакара задем 1 минут анами хел сафед кардак. ай миксер вобастагӣ дорад. тезда кормон тезда шуд. баъд ордам хел ба қошуқ ҳамроҳ карда пешаки ай лакча ма тайёр карда бехта будам. баъд дар ҳарорати 100 и духовкаи очамда 180 градусда мондемша. 180 градусда мондем. беҳад духовкашо нағзай тезда пух гирифтемша бисквита.
баъд иҷода бу дуюм қисми шоколад ниша тайёр дорем бо ҳамроҳи какао 7 қошиқ ҳамо шакараю 6 қошиқ ордай барое ки какао ҳамроҳ мекунем орча 1 қошиқша камтар кардем 6 дона тухма бо 7 қошиқ шакар анами хел лат мезанем бинен то сафед шавиша анами хел пухта мегирем шон баъд бисквитора ду тақсим мекунем духтаро камтар хунук мешава агар ки саросима набошен дар холодильник мемонед меиста барои буридан осон мешава агар ки корчаи кондитерский надошта бошед барои буридан корчаи кондитерский дошта бошен гармам бурида метонем барое ки беҳад осона корчааш қати буридан ман ҳози ҳамаша нишон метиҳам иҷа намихе орда ба қошиқ кардам и тарзе ки ака иҷада ҳамаи чизои пухтапазии худам ба чени дилам набуд баъд ман ҳамихел ба чизе ки буд ба бисёриҳо ҳамихел ҳама шароита надоранд бо қадри имкон чизе ки дорам бо ҳамин тарзам мешава ба ҳамин қошиқам тайёр карда мешава духтаро анамихел вақте ки орда дар дохили шакару тухм ҳал мекунем бисёри бад намековем нозук мековем ҳамин ҳал шуд тамом иҷа тайёр кардистам то коржи шоколадни пухтана қаймоқи 45% файзи расул ва варёнка барои чи варёнка гирифтам ки барое ки қаймоқи файзи расул сахти бад намешава варёнка қати сахтак шава варёнкамон сахтай худошт иҷа ҳозир бо як қаймоқи дигарам ҳамроҳ мекунам як қаймоқ камӣ мекунам вақте ки ман аввал миксер кардам дидам ки камтар камай кремон бо як қаймоқи 25% ҳамроҳ кардам қаймоқи файзи расула вақте ба миксер задан гирен сахт намешава иҷа ҳозир варёнка ҳамроҳ кардам камтар сахтак шуд духтаро барои мара пурсида буден ки қаймоқи файзи расул ҳам мешава барои ҳаррӯзахӯрактон торт кардан агар маъракавода вақте ки торта кремаш сус биёя торт ҳар хел мешавада торт каҷала омаданша мумкина барое ки мечурта то сус боша крем бисквито ҳарс мерава бояд креми мо сахт боша духтаро креме ки плотни меган наҷунба торт барои ҳаррӯзахӯрак барои очаҷон ман як торт кардам рӯзи оддӣ буд омадам иҷа ҳамроҳам арӯсак ёрдам кардистай як торти дени ноч кардем мешинем оилавӣ мехӯрем духтаро қандобша бо ҳамроҳи сугӯшони молокода камтар оби ҷӯшомадагӣ ҳамроҳ кардам анамихел қабатошда мекунем ҳатман куне нағза вақте ки қандоб боша сироб боша бо ами таъми тор дигар мешава аку бисёр намекунем ки мисол бисквита тар кунем ҳами чени ки ҳамин ба чашм маълума дута шаштухма тайёр кардам духтаро 12 тухм қатӣ ин листе ки ҳозир ман пухтестам ҳами формочкора сетага ҳастку ай ҳамро калонаш размери 30 сантиметр ҳозир торти калона и ҳам хел метоба торт беҳад калон омадагия баъд зависад ай ҳами қолабда меган бисквити мо дам накард ё пропорсия ҳамо размери дохили торда орд чиз шакарша хато кардаген ё лист беҳад калона шумо тухма кам истифода бурдаген бисёр ин муҳимай тухм кам боша ҳамуқа объём кам мебиёя паст мебиёя иҷа ман дилала гирифтанӣ будам духтаро наёфтам магазини пешхонада як намуд ба мисли дилала гирифтам ирам ҳамин хел ҳамун таъм доштай ирам ҳамин хел туркӣ як пачкаш 200 грамм бо ҳамроҳи инамҷа ҳамагӣ як стакан камтар об рафтак оби хунук дар холодильник монда будам аввал нимша андохтем ба ҳамроҳ кардем боқӣ мондаша ба миксер лад мезанем иш торта ма шаб крем карда дар холодильник монда будам духтаро вақте ки саҳар шуд ман болоша ороиш додистам намхе осонакай хайми касе ки чӣ хеле зӯриш мераса барои оилаихтон тайёр кунем бо чизое ки домашни худтон мепазен и маззаш дигарай ҳам бо дили пур пухта мегирен торти дени ноч ма пеш бисёр очам мепухтак мо майда будем
ама хел тортои дени ноч дар вай мепах қолаб набуд у вақт сковородкаи хеле кругли доштем даста надошт ва ё ҳама хел барои даруни духовка буданд дар ҳамун чугуни буд дар ҳамун мепухтак ҳама хел объём медод тортош хушрӯ меомад ҳамун аввал ҳар чизако мепухмода мо бисёр чизои хеле пухтупаз бисёр мекард мехӯрдем ҳам ки дузоандаам буд бо вақт ҷудо мекард барои мо мепухтак ман ёд дорам ҳамаи чи прайнинг мепухт рогалик мепухт ба фикрам ҳамаи модарои мо ҳама хел пеш ки магазинода кам буд кондитери чизо чон кӯшиш мекарданд мепухтанд баъде ки бобур омад магазино бисёр шуд ки ман ба ҳар ҳол худам мепазам ман худам беҳад шавқи пухтан дорам ҳам нағз мебинам шириниҳои пухтагии худмона ай магазин ҳар хела харида находад амура пазӣ бо лаззатш дигарай инам хе як торта ки одди простой шуд мада беҳад чиз дар кор буд тортницаи хеле тоб мехӯрдагӣ дорам ку вай кремкнида кори мара беҳад осон мекарда ози ма беҳаму крем кардам чӣ хе қиин дар назарам ҳамихе падноса тоб мети хеле душворай тарзи крем кардан ҳатман якта бигирен дахтаро беҳад кора осон мекунад ина торти мо тайёр шуд болоша оддӣ кардам духтаро крем зиёдӣ карда буд не ки ман гул ягон чи намондам хе оддӣ кардам бо ҳами таъми тортои хонагӣ дигарай саломат бошен дӯстони азизи ма ки ҳамроҳи ма буден дастгириро фаромӯш накунен лайк комментариҳои шуморо интизорам дӯстони азиз мо лимпопо овардем гудакора упарада шиштем шашлик хӯрдем ақиқабозӣ кунад меравем бад қатъи очаам омадам иҷа тарафи медонем ки ҷои 9 километрай ку муҳайё анам ҷои кадоме ки ҳамиҷа боша ина инам качелика ваёш качелиош лимпопош барои детскишнева инами калониш омадем гудакои моай бозӣ дора зайна оли соат ами 3 айда барои аму ҳеч ки қо неста бегар шавам қодам бисёр меша иҷада بعد 10 минута то 10 минута 10 минуташ 3 сомон 10 минут шава соата нигоҳ кардестай меброрашо иҷа бо я лоткаи дигарам буда ириша нав дидем ҳозир бишина хай майда тарак буда чем парк ва калон бад Una uca Kurtine sabık. Oğuz iş bezi. бо хостам ки айанами киртоҳо фасонои нав барои шумо камтар навор кунам. Инам хел осинакои тагшда гирбишин болош анам хел разрез дора аз так гирбишин диқабата мондагиай даст наметовам. Хел украшениёша бинед хел фасонай барои подписчиком ки тамошо кунем бо як модои нава барои худон. Иҷада иш
кружеваҳай болои ҳами киртадаи материали ипекай болождан кружева мондагӣ ба кружевара ручной ҳамхел украшени муҳра кардагӣ намхел хушрӯакаи фасона ина духтаро ишда бо аднатони сабздай намхел украшени турқати бисёрш бо ваяй метражни камушка мегем анам халосина кушам хушрӯака гомадаге духтаро саломат бошен то охири навора ҳамроҳи ма буден худованд нигаҳбонтон бошад то навораҳои оянда ҳамеша дар паноҳи аллоҳ бошен бо хоҳиши шумо ки влог бисёртар шавад пухтупаз бо ҳамроҳи влог шавад гуфтем ма кӯшиш кардам ки анамиха шавад